агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 8 апрел хабар дод ки тафтиши пешакии парвандаи олимҷон муҳаммадзода заминсози ширкати кошиф 2017-ро анҷом дода баъди тасдиқи фикри айбдоркунӣ ба додгоҳ супоридааст. муҳаммадҷонзода олимҷон бар асоси моддаи 247 қисми 2 бандҳои в ва г ба қаллобӣ бо истифода аз мақоми хидматӣ ки боиси расонидани зарари ҷиддӣ ба шаҳрванд шудааст айбдор мешавад. маркази матбуоти агентии мубориза бо коррупсия дар шарҳи ин парванда гуфт муҳаммадҷонзода олимҷон дар вазифаи мутахассиси заминсози ширкати кошиф 2017 кор карда дар давоми фаъолияти корияш аз шаҳрванд барои мусоидат намудани ҷиҳати ҷудо намудани қитъаи замини назди авлигӣ аз ҳудуди ҷамоати диҳоти овчиқалачаи ноҳияи бобоҷон ғафуров маблағи 7000 сомонӣ талаб намуда гирифтааст. сипас муҳаммадҷонзода кирдорҳои ҷиноятии худро идома дода боз аз шаҳрванд барои гирифта додани сертификати ҳуқуқи истифодабарандаи замин дар ҳудуди ноҳияи бобоҷон ғафуров маблағи 5000 сомониро гирифта ба эҳтиёҷоти шахсияш сарф намуд ки дар натиҷаи ин кирдори ғайриқонунияш ба охирон зарари ҷиддии моддӣ расонид. ба ин заминсоз бар асоси қисми 2 моддаи 247 ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 365 то 912 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 2 то 5 сол таҳдид мекунад. вале таҷрибаи судӣ дар тоҷикистон нишон медиҳад ки мансабдорони барои заминфурӯшӣ ба даст афтода дар аксари мавридҳо бо пардохти ҷарима аз ҷавобгарӣ халос мешаванд. фурӯши қитъаҳои замин барои сохтани хонаи истиқоматӣ ва ё иншооти тиҷоратӣ дар тоҷикистон ба яке аз риштаҳои аз ҳама фасодзада табдил ёфтааст. додстони кулли тоҷикистон гуфта бо танҳо дар нимаи аввали соли 2021 мақомоти ҳифзи ҳуқуқ қариб 9000 гектар қитъаи замини ғайриқонунии тақсимшударо ба ҳолати аввалаш баргардониданд.